ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатноки дигар баҳри шумо. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. номи ин ролик бошад дӯстон хело ҳам аҷиб аст. номи ин ролик призраки курьер аст. чӣ хеле ки мо дида истодаем дӯстон дар ин камера чизе аст ба мисли одам, лек одам нест. мо дида истодаем ки ин рӯҳ аст, аммо дар дасташ чизе ба мисли курьерҳо ба як ҷое рафта истодааст. ва баъдан боз як ҷавони дигар аз рӯшноӣ хело ҳам зиёд аз хоби худаш хеста камераҳои хонаро гирён мемонад. ва бинед дӯстон ки дар ҳақиқат дар ин камера чӣ афтид. аввалан ин ҷавон фикр кард ки ӯ танҳо хоб дидааст, аммо баъдан саҳар чанд боре ки ин роликро мекушояд мебинад дар ин ҷо дар ҳақиқат призрак афтидааст. ин видеоро бошад дӯстон дар Мексика ба навор гирифтаанд. ин ҷавон худаш мегӯяд ки ман дар шаби дар ҷангал мегаштам, аммо вақте ки ман хостам аз даруни ҷангал бароям, дар болои як дарахт чизе ба мисли одам ба ман намоён шуд ва ман хостам ки ин касе аст, бо ӯ ҳатман ёрдам дар кор аст. аммо вақте ки ман ба ӯ наздик шудам, фаҳмидам ки ӯ одам на, балки рӯҳ будааст. ин видео дӯстон на он қадар намоён омадааст, лекин агар бодиққат тамошо кунем маълум аст ки чизе ба мисли одам ба осмон роҳ гашта истодааст. аммо дӯстон касе ки ин роликро тамошо кардааст мегӯяд ки ин дар ҳақиқат призрак аст. вақте ки дӯстон ин роликро дар YouTube монданд, ин дарҳол ба ҳамаи одамҳо паҳн шуд ва хело ҳам просмотри зиёд ҷамъ кард. чӣ хеле мо дар ин видео дида истодаем дӯстон, як ҷавон бо камераи худаш танҳо харгӯшаи худро ба навор гирифта истодааст ва ҳамааш дар аввал хуб буд, аммо вақте ки ӯ ин камераи худашро дар хона тамошо мекунад, дар шок мемонад. чӣ хеле ки мо дида истодаем дӯстон дар ин ролик танҳо як харгӯшак аст ва баъд аз чанд лаҳза аз тарафи рости камера пойҳои инсоне ки танҳо пой буданд ва аз миён болояш чизе ҳам набуд ва ин якчанд қадам роҳ мераваду дар ҷои торикӣ нопадид мешавад. бисёр аз одамое ҳастанд ки мегӯянд ки ин ролик дар ҳақиқат ҳақиқӣ аст, аммо бисёраш мегӯяд ки ин танҳо фейк аст. ин видеои даҳшатоварро бошад дӯстон камераи мошин ба навор гирифтааст. чӣ хеле ки мо дида истодаем, ин ронанда дар нисфи шабӣ дар ҷангал дар роҳи худаш рафта истодааст ва аз тарафи рост чизе ба мисли одам бо либосҳои сафед ба сӯи ӯ омадан мегирад. лек агар мо бодиққат тамошо кунем дӯстон, ин чиз дар роҳ набуд ва аз ҳеҷ ҷой пайдо шуд. аввалан ин ронанда фикр кард ки ин танҳо ягон инсон асту дар он ҷо раҳгум задааст ва ба ӯ кӯмак лозим аст. аммо вақте ки ӯ ба оинаи мошин ба қафояш нигоҳ мекунад, дар қафояш чизе набуд, гӯё ки ин чиз замин кафида бошаду ӯ даромада бошад. ин ронанда ба хонааш меояду фикр мекунад ки ин танҳо дар назари ӯ метобад. аммо вақте ки ӯ дар хонааш ин видеоро тамошо мекунад, бинед дӯстон ки дар ҳақиқат ӯ призракро ба навор гирифтааст. соҳиби ин ролик бошад дӯстон мегӯяд ки дар хонаи ман ба фикри ман боз касе ҳам ҳаст. вақте ки ман ба берун ба саёҳат меравам, дар вақти омаданам хонаи маро гӯё касе ҳамаи чизро ба ин тараф ва ба он тараф мепартояд, посудаҳоро мешиканад. аммо вақте ки ин кор якум бор мешавад, ин соҳибхона хаёл мекунад ки ин танҳо дуздон ҳастанд. аммо ӯ хост бифаҳмад ки ин дуздон аз хонаи ӯ чиро дуздидаанд, лек дар хонаи ӯ ягон чиз дуздида нашуда буд ва ин мард мехоҳад ки дар хонаи худаш камераро монад ва ӯ камераро дар хонаи худаш установка мекунад. ва бинед дӯстон ки дар ҳақиқат дар камераи ӯ чизе меафтад. ва чӣ хеле ки дида истодаем дӯстон, дар камераи ӯ чизе ба мисли як шарик пайдо мешавад ва дар ҳамон ҷо мегардад ва якчанд лаҳза пас ин худ ба худ нопадид мешаванду ҳамаи он ашёҳое ки дар он ҷо буданд
ба замин партофта мешуданд. ва вақте ки соҳиби ин роликро тамошо кард, аз тарзи хелу ҳам зиёд дар таги ин ролик нависонд ки ман ин гунаашро танҳо дар киноҳо дида будам, аммо ин ҳақиқат доштааст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.